Паҳлавону марҳамат кунед. Паҳлавону марҳамат кунед. نه نه بیاد من همینجا بس خودتون میبره میبینم من میگم که همیشه بیاد بیاد گفته بودم بینرده همین بینر شما هم همین بودم. Паҳлавону марҳамат кунед. Мухлисои ду ҷониби марра, худатон эҳтиёт кунед. Алло. Маъракадорон, коҳа биёред. Ман имрӯз 15 ноябр, хуш омадед ба маъракаи мардуми деҳаи Киштудак, дори дидабу тоҷисар. Тамоми он меҳмононе, ки аз дуру наздик, аз дигар минтақаҳо инҷо қадам ранҷада буда омадан, хуш омадан, дори дидабу тоҷисар. Мухлисо, худатон эҳтиёт кунед, илтимос. Аз 100 бузкашӣ як саломатии шумо барои мо болотар аст. Паҳлавоно, аспсаворро диққат кунед. Бозиҳои бузкашия қоидаоша худатон нағз медонед. Фақат баъзан дар вақти ҳамин навора танзим кардан, монтаж кардан, баъзе чизое мебинам, бовар кунед, боиси афсӯс аст. Шумо бояд ки агар аз ҳамин марра наздик кашед, иҷозат аст, аммо даруни давра даромада «ман партофтам» нагӯед, илтимос. Худатон гӯед, ки ам паҳлавоне, ки аз поён омад, ба ҳамаи те гуфта бояд даст бардоред. Баъдан ба таваҷҷӯҳи ҳамаи шумо мерасонам: ҳамаи шумо бо мо ёру бародар, дӯст, рафиқ ҳастед. Ҳар он чизе, ки доварон ба хулоса мебиёяд, ман ҳамон чиза эълон мекунам, ба самъи шумо мерасонам. Бобои Собир аз деҳаи Урметан назди ман рафт. Бобои Собир. Намояндаҳо аз ҷамоати деҳоти Урметан, хуш омадед, хуш омадед. Паҳлавоно, дар ҳамин пушти марра, шояд бисёри шумо намедонед, Ҷари баланд ҳаст, илтимос, ҷони худатонро эҳтиёт кунед. Дар пушти марра ҷари баланд ҳаст, такая партоед, худатонро эҳтиёт кунед, илтимос, майлаш. Ин ҷониб пиёдаҳои эҳтиёт кунед, симтӯрҳо ҳаст. Аспатон, худатон, ҷонатон, саломатиятонро эҳтиёт кунед. Бародарои азиз, ана ҳамин сабабе ки мо шумо берун буред мегӯем, барои худатон аст, саломатии худатонро мо оила карда мегӯем. Асп мезанад, камтар камтар оқиб истед, илтимос. Ҳодисаҳои нохуш барои ҳеҷ кас хушоянд нест. Фаршид Билолиддин, чӣ мегӯед? Мо аз номи тамоми мухлисон, паҳлавонон, аспсаворон ва кулли мардуми деҳаи Киштудак ташаккур мехонем, ки чунин як бозиро дар ин майдон ташкил карданд. Саломат бошанд. Ман фикр мекунам, соҳибмаъракаҳои асосии имрӯза набираҳои ва пайвандони Мустафоқул паҳлавони номдор. Шумо агар аз падарҳо пурсед, медонад. Паҳлавоно, як маротибаи дигар такрор мекунам, дар пушти марра ҷари баланд ҳаст. Агар дар дастатон буз ҳаст, партоед, худатонро эҳтиёт кунед. Коҳро биёред, коҳ. Аз номи тамоми паҳлавонон, аспсаворон, мухлисони бозии бузкашӣ ва кулли маъракадорон ва он калону хурдоне, ки барои ташкил шудани ҳамин бозии бузкашӣ мусоидат намуданд, раиси федератсияи бозии бузкашӣ ҳоҷи Раҳмонқул Каримов ва аъзоёни федератсия ва аз ҳукумати маҳаллии ҳар дуи ҳамин ноҳия, ки айни ҳол ин майдон дар воқеъ аст дар ноҳияи Айнӣ, ташаккурҳои зиёд мехоҳем. Коҳа тезтар биёред, коҳ. Аз он ҷумла мухлисон, пиёдаҳое ки дар лаби ҷарҳо истодаед, эҳтиёт кунед, илтимос. Майдона холӣ кунед, то коҳа партоянд, сал оқибтар истедон паҳлавонон, коҳа партоянд. Ба таваҷҷӯҳи ҳамун паҳлавоное мерасонем, ки вақто ки буз бекор мегӯем, буза мерасанд, ягон итоат намекунанд, қонуншиканӣ мекунанд, соҳиби кортҳои зард ё сурх мегарданд. Давраи холӣ кунед, шумо паҳлавон. Коҳа чошад. Коҳ. Саиду паҳлавон коҳ мекунад. Ҳамаи шаҳрвандои ва ё аз номи раиси федератсияи бузкашии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал майори милитсия Рамазон Суҳроб даромад ва раиси шаҳри Панҷакент, муҳтарам раиси ноҳияи Айнӣ ноҳияи Мосони Ҷумҳурии Тоҷикистон табрику муборакбод менамоям. Ин ид иди рӯзи президент аст. Тамоми мардуми дунё медонанд, ки президенти ва мо ба мардуми тоҷик ва мардуми тоҷикҳои дунё чикор кардаям. Ва аз номи ҳама тамошобинон, аз номи тамоми кулли мухлисон, бародарон, як чиз гуфтем: Худованди карим ҳазорсолаҳо президенти азизи мо ба мо роҳбар бошад, саломат бошад, саломат бошад, саломат бошад. Худо кунад, ки Тоҷикистони азизи мо бо сардории ҷаноби олӣ ҳамавақт ҳама хел офтобӣ бошад, тӯй болои тӯй бошад, кушоиши корҳо бошад, тинҷиёмонӣ бошад. Ва аз мардуми ноҳияи Айнӣ бисёр ташаккури зиёд, аз он ҷумла аз раиси ин ноҳия мана муҳтарам генерал Издишкин, ки барои дастгирӣ кардани майдон мо ҳамсоя, ҳамсоя ба ҳақ Худо баробар мегӯяд. Барои ҳамин чи Панҷакент, чи Айнӣ ҳамаш як мардум аст. Барои ҳамин бо ман бисёр сухана дароз намекунам, вақт камакак аст. Бозиҳое ки шуд дар Панҷакент бисёр бозиҳои сатҳи баланд, яъне Шамси Бӯйбача, Азамат. Хоб, ман бо бозӣ кардам имрӯз, мана ако сунашино бисёр як инсонои хубанд, як бозӣ ташкил кардан. Ҳама вобастагӣ дар палвоност. Ҳамин одоб бошад, мана бозиҳои навбатӣ 22-юм дар Панҷакент, 29-ум дар Ёрӣ, хоб, 6-ум дар Панҷакент, 14-ум дар Кумоб. ҳама медонад дахти бозӣ дига ман эълон тарофтикам кунба. Фақат илтимос палвоно раҳмат, яъне бозии гузаштаро бисёр нағз баромад кардед. Шумо палвоно бояд ки мои раҳмат гӯетон. Бозиро мо ташкил мекунем. Шумо худатон нишон медиҳед. Барои илтимос ҳамин гапбарӣ гап биёред чиз накунед. Шумо буза кашидед ки барои чойхона ҳаматон бародар. Ягон кас бегон нест инҷо. Дуруст ман бинем мардуми ноҳияи Айнӣ ҳама омадед, мои хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед. Раҳмат илоҳо. Барои ман аз намояндаи кори шӯъбаи кори номдан ташаккури зиёд. Бозӣ фақат мешавад сари даст. Ман калимаи корти сурх ном намегирам. Касе ки гирифт, худо аз худаш гира кунад. Ягон кас гирама нашавад. Ҳозир мана ҳама каса гуфтанд ки бозӣ дер нашуд, майдон ман мепартом. Пеш мо оварда, аммо 4 метр берун. Хоб? Бо кор кор партоем. Аз дасти таккаш касе ки гирифт, корди сурх мегирад, дардаш нест. Хоб, илтимос. Аз берун хуши омадагӣ, то 20 метра. Хушида омад, кан гардонои партод. Накан. Мана кашам омад, ана. Мана, гир парто. Калон калон парто. Шумо бисёр гап зад, мошин ход камар. Ин бисёр гап зад. Ҳа? Хоб. Хоб, кар парто. Ҳаматон тани сиҳат, хотири ҷамъ, кушоиши кор. Худованд дигар ҳаматон ба умед омадед, як майдон бер. Кушоиш кор, Аллоҳ акбар. Сиҳат саломат бошед. Умед, якум соли эълон кун. Якум соли аз ном бобои Мустафоқул якта асп $100. Ҳайду, такакаш кунӣ. Умед, эълон кардан гирифт. Хоб, $100 ки гирифт, туҳфа медиҳад. Hey, hey, мур. Чима мур? Движок мур. Движоктонро хабар гиред. Ко аслам движок хабар гиред. Аму симба ки расиде сими вайба движока хабар гиред, он движока. Движок. Такой Фарҳод. Движок. Хабар гиред, мур. Хабар гиред, хабар гиред, хабар гиред. Движок нест. Фарҳод, yana bitta kuz qo'yib, Запаска qo'ysin, shamol buni olib ketadi. Shamol olib ketadi hammani. Дар гирифт ё не? Ha, дар гирифт, дар гирифт. Як, нест, нест. Нест. Як, як. Аввал гирифт худаш. Солими дар майдон буда. Як асп аз номи бобои Мустафоқул, $100 аз номи бобои Собир. Соҳиби асп бо номи Медалион, падари давлат паҳлавон. Ҳозира бури регировкаш не. Регировки ҳозира бури не. Ҷорӣ кунед. Як, як, ду, се. Як, ду, се. Солими дар майдон буда. Як асп аз номи бобои Мустафоқул, $100 аз номи бобои Собир аз деҳаи Урметан, падари давлат паҳлавон. Аммо ки Хисрав ҳаминҷо бошад ё не? Ғайрат кунед паҳлавоно. Як асп $100. Сироҷиддин қамчин кунед. Шамси бойбача, офарин. Дунёи қоилгар меки ба худо. Тамоми ҷоним рафта аз ҳузур. Мегӯям ки бо Шамси кай улоқ мешавад. Ман хади янги нав таваллуд кунам, кай улоқ мешавад. Молодец, раҳмат. Аъзои фирс мекунам. Бисёр ширин шуд. Солими дар майдон буда як асп $100 амрикоӣ. Ҳамати Хисрав ҳаминҷо бошед ё не? Як асп $100. Ҳамин шумо ба нигоҳ мекунам, гуфтан гиред неки, а? Шумо ба нигоҳ кунам, тавафка як тотон гӯетон. Де, ки ман як эълон кунам нашавад. Хоб. Гап занед. Солими дар майдон буда як асп $100. Лабай. Хоб, хоб. Хоб, хоб. Хоб. Як асп аз номи бобои Мустафоқули деҳаи Киштудак, $100 аз номи бобои Собир аз деҳаи Урметан. Ғайрат кунед паҳлавоно. Кани, кани, кани ҳа, ҷониби барраи боло як асп $100. Боз дар дасти Иззатулло буд. Асп бо номи Шамшод, аспи якои Зубайдулло буд. Офарин. Солими дар майдон буда як асп $100. Пештар истед, ако, пештар истед, пештар, пештар. Ҳолям, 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 ҳолям. Анаку сус доред, сус доред, майла? Ёд гиред. Сартед бирова. Эр раҳмон. Баракалло. Шаҳзод ака. Чӣ бай? Хоб, хоб, биёред. Солими дар майдон буда як асп $100. Асп аз номи бобои Мустафоқул, $100 аз номи бобои Собир. Ғайрат кунед паҳлавоно. Ҷавҳар паҳлавон ғайрат карда истоданд. Асп бо номи Звер аст, аспи Шарофчӯпон. Ҳабибулло ғайрат кунед, аспи бобои Мустафоқула гиред. Ҳабиб Муҳаммад Саид ғайрат кунед. Дар маркази майдон Муҳаммад Саид аст. Ғайрат кунед Муҳаммад Саид. Сироҷиддин ғайрат доранд. Боз дар дасти ин Ғиёс не? Номи додари, номи додари акои асп бо номи Тӯфон. Кани, кани ҳа. Кани мардуми Киштудак. Кани, иқан датахӯр, агар якум солима гирӣ қоил мекунӣ. Кани, кани ҳа. Тарафи ҷар наравед, гардонда гиред, гардонда. Асп бо номи Тӯфон. Асп бо номи Тӯфон, абераҳои бобои Мустафоқул аст. Буз дар замин. Мутаассифона буз дар замин аст. Инҷо ман иштибоҳ кардам. Афросиё паҳлавон буданд. Либосашон дигар, иштибоҳ кардам. Вале паҳлавони гуфтагӣ ман дар пешам ҳастанд. Узри зиёд. Паҳлавоне ки ҳозир ҳунарнамоӣ карданд, Афросиё паҳлавон аз деҳаи Яккахона буданд. Офарин. Буз дар дасти Ҷаҳон аст. Ҷаҳон, ғайрат кунед. Асп бо номи Сипар, аспи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳру деҳоти Панҷакент. Ҷаҳон, ғайрат кунед. Ҷаҳон, Ҷаҳон, буз дар замин. Мутаассифона, ғайрат кунед, Ҷаҳон. Ду паҳлавони номдор ҳунарнамоӣ карданд. Яҳё, ғайрат кунед. Яҳё, Яҳё, Корвон, қамчин кунед. Корвон, Амиршоҳ, Амиршоҳ, асп бо номи Самурай, Фурӯзоншоҳ, Ҷавҳар паҳлавон, ғайрат кунед. Ҷавҳар, асп бо номи Звер, Исмат паҳлавон, асп бо номи Прадо 0101. Кани Иззатулло, ғайрат кунед. Иззатулло, асп бо номи Шамшод аз деҳаи Варзиканда, аспи Ҳоҷи Зубайдулло. Кани ғайрат кунед. Агар биёяд, мухлисои Иззатуллоя мо интизор. Аз пушти марра меояд. Пиёдаҳо, эҳтиёт кунед. Пушти марра, пушти марра, бачаҳо, эҳтиёт кунед. Зан одама дидед, охи дидед. Гуфтем, эҳтиёт кунед, гуфтем, гурезед. Пиёдаҳоя эҳтиёт кунед. Пиёда асос ғалтӣ. Поён, ҳоҷӣ, поён, поён ҳай кунед, поён. Агар буз дар замин бошад, поён ҳай кунед. Дар дохили чанг ман ҳам надида истодаам. Буз бекор, буз бекор. Муҳаммад Саид, бекор аст. Раҳмат, раҳмат падаратон, раҳмат, Муҳаммад Саид. Буз бекор, буз поён меравад. Пиёдаҳо, дидед, ман гуфтам, эҳтиёт кунед. Илтимос, асос ҷони шумо, саломатии шумо. Ҳама тинҷ? Какой Сафтар, ҳама тинҷ аст? Сафтар такай доред, така нарасед. Бекор, рай, акой Рустам, нарасед. Ой, Сафтар, шки ягон кор доштааст? Пиёдаҳо, ҷони худатон, эҳтиёт кунед, илтимос. Муҳаммад Саид, ташаккури зиёд, ки итоат кардед. Раҳмат. Мухлисои муҳтарам, ман бисёр эълон мекунам, аз сабабе ки дар ин ҷо ҷар несту шумо дидан наметавонед, ба ҳамин хотир ба дил нагиред. Тарафи боло баред, тарафи боло, дасти чап, дасти чап. Саид Шо паҳлавон, дасти чап, боло баред, тарафи ҷар набаред, боло. Боз дар замин. Пиёдаҳо, худатон эҳтиёт кунед. Пиёдаҳои назди марра, вақто мегӯям, буз аз пушти марра, худатон эҳтиёт кунед, илтимос. Паҳлавоно, ғайрат кунед. Ҷаҳон ғайрат карда истоданд. Ҷаҳон, деҳаи Фароб. Корвон, ғайрат кунед, корвон. Буз дар дасти корвон. Корвон, ғайрат кунед, корвон. Корвон ва Абдураззоқ, ба фикрам, буз дар дасти Абдураззоқ. Бозира солим не, солим чӣ гуфтагӣ борӣ? Бахшиш. Автомобиле, ки дар дохили майдон мебинед, ҳаминро ҳам солим мемонданд. Ҳоло не, баъдтар. Солими дар майдон буда, як асп, 100 доллари амрикоӣ. Мал. Паҳлавоно, ғайрат кунед. Кани, ғайрат кунед. Пиёдаҳои ҷониби чапи мара, ба фоидаи худатон мегӯем. Аспо мебиёяд, ако аспо ки омад, мезанад. Ҳамин ки зад, маъракадорон дар ташвиш. Паҳлавоно, ғайрат кунед. Солими дар майдон буда, якто асп, 100 доллар, буз дар дасти Ҷаҳон паҳлавон, асп бо номи Сипар. А? Асп бо номи Океан будааст. Аспи Шамси Чӯпон аз шаҳри Панҷакент. Одами кандагӣ давр мезанонад. Ой, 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 ой. Албатта, Ҷаҳон, албатти ба албат Ҷаҳон солим буд. Аз номи бобои Мустафо Қул як асп, аз номи бобои Собир 100 доллар. Ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фароб, фарзанди Фармон паҳлавон, асп бо номи Океан, аспи Шамси Чӯпон. Мара муборак. Табаққа улоқ метед. Улоба, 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 улоба. Ҳоҷи Абдумаҷид, икса қабул кунед. Давай. Саидшоҳ, гапа гӯш кунед. Ин тараф баред, лаби ҷарчова кунед, улоқ тохта тарафи дасти чаптар баред. Шумо биёед, инҷа биёед. Солими дар майдон мерафтагӣ аз номи Бойали Исмоилов чанд пул? 500 сомонӣ. Солими рафта истода аз номи поёнтар баред, поёнтар, тарафи симтур стойкаҳо набаред, поёни газел баред. Ин дафъа буз дар замин аст. Саидшоҳ, Суннат паҳлавон, нафаҳмидам нагӯед. Ин дафъа ман ҳамин ҷониби газел мебаред, газели сафед. Буз дар дасти Муҳаммад Саид паҳлавони деҳаи Майката. Буз дар замин. Солим аз номи Меҳваршо, Талабшо, Матлабшо, набираҳои амаки Бояли Исмоилов аз деҳаи Киштудак. Буз дар дасти Сироҷиддини Миндона. Миндона. Сироҷиддин паҳлавон, ғайрат кунед. Солими дар майдон буда аз номи Исмоилов Бояли. Фурӯзоншо, ғайрат кунед. Фурӯзон, акои Фурқат, ёрдам кунед рафта. Қурбон паҳлавон, ғайрат кунед. Буз дар дасти сурхпӯша шинохтан ко. Ама ки бурон сурхпӯши андараз не, сурхпӯши нагими? Лоиқ, лоиқ. Ба фикрам, лоиқ будан, лоиқ. Қани, ғайрат кунед. Мавлон паҳлавон, ғайрат кунед. Мавлон, аспи акои Азамат бошад бо номи Номуси Чорбоғ. Буз дар дасти Мавлон. О, Мавлон, мустаҳкам шавед, Мавлон, мустаҳкам. Аспи Азамат Шамсиев бо номи Номуси Чорбоғ. Буз дар замин, буз дар замин. Кани, кани, ҳа, фарзанди Баҳриддин паҳлавон бошанд, номашон Баҳрулло буданд ба фикрам. Ғайрат кунед, паҳлавон. Буз дар дасти Баҳрулло. Машҳур, ғайрат кунед, машҳур. Кани, Давлат, пиёда пӯшида шудааст. Ҳабибулло, ғайрат кунед. Фотеҳ паҳлавон ғайрат карданд. Иззатулло, ғайрат кунед. Деҳаи Ёрӣ. Буз дар дасти Иззатулло, асп бо номи Ателла. Хоб, хоб. Буз дар замин. Солими дар майдон буда аз номи набераҳои амаки Бояли Исмоилов, ронандаи Старекс, аз номи набераҳояшон Матлабшоҳ, Талабшоҳ, Меҳваршоҳ, 500 сомонӣ. Кари, ғайрат кунед, паҳлавоно. Мухлисон, худатона эҳтиёт кунед. Пиёдаҳо, худатона эҳтиёт кунед. Дамир, ғайрат кунед, Дамир. Ҷаҳон паҳлавон, назди мара биёед, солиматона гиред. Ҷаҳон. Кашмир, Кашмир. Солими дар майдон буда, 500 сомонӣ. Мавло паҳлавон, ғайрат кунед. Буз дар дасти Муҳаммад Саид аст. Асп бо номи Стингер бошад, аспи акои маъруф ба фикрам ё Карахан. Муҳаммад Саид, Муҳаммад Саид. Боз дар дасти Афросиёб. Афросиёб бояд бошад, аспи сиёҳ, Туркистон бошад. Агар Афросиёб бошад, асп бо номи Туркистон. Ҳамин, ҳамин шапка пӯшидагида талешон. Афросиёб, ғайрат кунед, Афросиёб. Кани, кани, ҷониби мара. Афросиёб, асп бо номи Туркистон. Боз дар замин. Аспи Азамат? Асп бо номи Леон будааст. Леони акои Азамат Шамсиев. Шириншо, ғайрат кунед. Фарзанди Шароф Чӯпон. Асп бо номи Беспредел. Кани ҷониби Марра. Хуб. Боз дар дасти Иззатулло. Ғайрат кунед, Иззатулло. Ателла. Ателла. Тозе. Тозе. Иззатулло паҳлавон буданд аз деҳаи Ёрӣ. Асп бо номи Ателла буд. Фурӯзон шо ғайрат дорад, агар хато накунам. Фурӯзон Бозоров. Ғайрат кунед. Давлат, кани шумо давлат. Кани, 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 ҳа. Ғайрат кунед. Яҳё. Яҳё. Ако ман дар уло вай съёмка гарузем, гапзадагӣ бачаҳо бегон меран хавотир нашавад. Албатта, албатта, хавотир нашавад. Шуд, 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 шуд. Кани, кани, ғайрат кунед. Паҳлавоно. Дар маркази Исмат паҳлавон. Солим аз номи Умедҷон, болои ҳамин ба абовои Шоҳимардан омад 1 миллион пули ӯзбекӣ. Ба болои Солимӣ дар майдон буда аз номи бобои Шоҳимардон 1 миллион. 1 миллион пули ӯзбекӣ. Бобои Шоҳимардон паҳлавони собиқ дар водии Зарафшон номдор буданд. 1 миллиони ӯзбекӣ. Бале. Аз номи бузардасти Муҳаммад Саид Солим 1500 сомонӣ аст. 1500 сомонӣ аз номи бобои Шоҳимардон ва набераҳои бобои Боялӣ. Бузардасти Муҳаммад Саид буд. Бузи Муҳаммад Саид ҳалол. Аз деҳаи Майката Муҳаммад Саид Раҳмонов. Номи, номаш. Асп, аспи амаки Ҳасани Гаӣ. Асп бо номи Торнадо. Марра муборак, Муҳаммад Саид. Солим мерафтоди Урметан нома чи бораш. Бой Собир. Урал, Урал. Урал бой Урметан ҳам гӯед номаша. Урал бой Урметан. Саид шо анге. Ман тақдам майдони боло пой назар ҳамин ҷиба. Гӯш кардӣ? Солими рафта истода аз номи амаки Уралбой Аз Урметан. аз деҳаи Урметани ноҳияи Айнӣ. Бобо Расула небереш. Набераи Бобо Расул, амаки машҳур паҳлавон. Чанд? 500 сомонӣ аз номи амаки Уралбой аз деҳаи Урметан 500 сомонӣ. Солими аз ин пешангӣ аз номи бобои Шоҳимардон ва набераҳои амаки Боялӣ буд. Ко шумо будедан ва медоштагӣ кани шумо? Не, не, шумо, шумо наз. Не, одам ҳамча дигондор будан. Не, не, я одам будан. Оға бед, оға бед. Солими рафта истода аз номи амаки Уралбой аз деҳаи Урметан 500 сомонӣ. Инҷо ҳоло як ду солим дар дасти ман ҳам ҳаст, амонат мегузорем, худо хоҳад. 500 сомон. Солими дар майдон буда 500 сомонӣ. Як солим аз номи мухлисои Иззатулло Паҳлавон ворид шудагӣ аст, ки агар худашон солим карданд, бемонем аз номашон. Я 500, я 300. Кани ғайрат кунед, паҳлавоно! Боз дар дасти лоиқ. Ғайрат кунед, ғайрат! Кани, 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 ҳа, бобои Фаххор, ғайрат кунед. Боз дар дасти Афросиёб. Асп бо номи Леон. Ёрдам кунед. Азамат Шамсиев аспашон. Кани, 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 ҳа. Кани, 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 ҳа. Ғайрат кунед, Афросиёб. Боз дар замин. Аспи Азамат Шамсиев буд бо номи Леон. Шириншоҳ, ғайрат кунед, Шириншоҳ. Фурӯзоншоҳ. Боз дар замин. Акое ки дрона доштан кани? Ако, ҳам киси ҷо. Едако. Номатон чӣ буда, ко ман ҷиза намедонам? Мелибой. Мелибой? Лаба. Исрофил назимара. Исрофил. Тагаш раведу дастон дошти истед шуда ко. Тагаш равед, таги тагаш равед ко, тагаш равед натарсед. Дастон фарракош ба нарасад, ха? Фарракош ба нарасад. Ҳозир мефурод, наҷумед, шумо наҷумед. Э, падаратон раҳмат. Наҷумед, наҷумед ҳоле. Фаррак истад, э раҳмат. Паҳлавоно, ғайрат кунед. Солими дар майдон буда. Аз номи Алаки Уралбой, аз деҳаи Рӯметан 500 сомонӣ. Умедҷон, салсара кряхтем, тушат мезана ранишад, гурметан, ама ки бо Расул паҳлавона неверишон. Худи ҳама асп мекунад. Обрам яки маърака худамон кунед, фиш кунед. Амаки Уралбой, набираи Бобо Расули бо тахаллуси Танкабой. Машҳур, ғайрат кунед, машҳур! Як қамчӣ кунед яна. Солими Бобо Расули Танкабоя гиред. Нигоҳ кунед, нигоҳ кунед, нигоҳ кунед. Шумо дамад кордор нашавед, брат. Шумо кори худ кунед. Али Амиршоҳ, Еқандатахур, асп бо номи Самурай. Назди маро биёед. Амиршоҳ паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, аспи амаки Шодӣ паҳлавон, асп бо номи Самурай. To'g'rimi? To'g'rimi? Мара муборак. Солими рафта истода. Ҳоҷибо, Солима гап занед. Солим. Солима гап занед. Як буз, як буз гӯ. Як буз, як гилам аз номи акои мардони ки шуда. Солими рафта истода. Як гилему 50 сомон аз номи акои мардон. Як гилем ва 50 сомонӣ аз номи Мардон паҳлавони собиқ аз деҳаи Киштудак, ба болояш як серка буз. Серкаш на. Хоб. Буз наги. Шумо дар кор деҳато. Солими рафта истода аз номи Мардон паҳлавони собиқ аз деҳаи Киштудак як гилем, 50 сомонӣ, ба болояш як сар буз, серка. Хоб. Хоб. Хоб, хоб. Акои Рустам, маърака муборак. Акои Ҳусейн, бо ғайрат кунед. Хуш омадед. Солими дар майдон буда аз номи Мардон паҳлавон аз деҳаи Киштудак як гилем, 50 сомонӣ, ба болояш як серка. Ғайрат кунед, паҳлавоно. Кани, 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 ҳа, буз дар дасти Зариф паҳлавон. Марра муборак, разоқӣ бошад. Акула. Зариф паҳлавон, асп Зариф аз шаҳри бостони Панҷакент, асп бо номи Акула, аспи акои Суҳроб аз шаҳри бостонии Панҷакент. Марра муборак, хуш омадед, акои Зариф. Солими рафта истода хоб аз номи бобои шоҳи мардон аз деҳаи Киштудак 5000 рубли русӣ, аз номи набераашон Йигит Алӣ 500 сомони тоҷикӣ, дар умум 1000 сомон гуфтаан гиред. Солими дар майдон буда 1000 сомонӣ аз номи бобои шоҳи мардон ва Йигиталӣ набераашон. Söyün sözüne. Гастиам бас су мекунед, пештар баред. Хоб, солими дар майдон буда аз номи бобои шоҳи мардон ва наберашон Йигиталӣ 1000 сомонӣ, ҳардуяшон 500 сомонӣ, 1000 сомон. Хоб, хоб, хоб. Ба таваҷҷӯҳи мухлисон, ҳаводорони бозиҳои бузкашии шаҳру деҳоти Панҷакент мерасонам: санаи 22 ноябр, ҳафтаи оянда, рӯзи шанбе, дар шаҳри бостонии Панҷакент аз тарафи соҳиби асп бо номи Кашмир ва Истиқлоли номдор Норимов Олимҷон як бозии бузкашӣ ташкил карда мешавад. Санаи 29 ноябр, як ҳафтаи дигар пас, дар деҳаи Ёрӣ аз ҷониби Сарафроз паҳлавон, фарзанди Муҳаммад Назар паҳлавони номдор, як бозии бузкашӣ ташкил карда хоҳад шуд. Нафаҳмидам нагӯед, алоҳида занг задан напурсед, эълон ана ҳамин эълон аст. Солими дар майдон буда аз номи бобои шоҳи мардон, собиқ паҳлавони номдор ва набераашон Йигит Алӣ, Йигит Алӣ гуфтагиаш марди майдон гуфтагӣ гап аст. 000 сомонӣ. Дамир, ғайрат кунед. Дамир Муҳаммад Саид, ғайрат кунед. Мо аз номи дивизион мор микрофона бинед, масъалаша шаҳзо, шумо ба диққат шавед ки микрофон нест, микрофон нест. Tushkun orqada tanishini ursin. Voy, divizot tumasin, boshqa yaxshisini qo'ying, buziladi dedi apparati. Ягон ҷои сабук ба гӯятон ягон ҷои сабук шавад, агар гӯем, я панҷ охир охир накунад. Ne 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 ne. Андозе ду бо нигоҳ кунед, ако ҳар вақт движокатон нигоҳ кунед. Фурӯзон, Фурӯзон, Фурӯзоншоҳ гурезед, аспо омад, бачо. Фурӯзоншоҳ, Фурӯзон амонбара гардонед, ёрдам кунед. Ана ку тозе. Sohib, bitta bachchani o'g'ini mana o'qtonga bo'ldi. Ana olib kelsin. Farhod bilan dvijok emas, elektrostok beradi. Olib ketdi. Shuni aymash. O'sha kabel tok beradi. Hozir bo'ling, zgin olib ketdi. Yo'q, hozir mana qani mana narzi nima qildi hay? Voy, Niyoz. Niyoz. Sherzod to'g'ri, Sherzod. Buvayda tokira. Shani borib olib kel, o'qtonga. Sherzod. Sherzod bu Mirzakarim. Як. Хоб, гузардаси Ҳабиб Паҳлавон. Ҳабиб! Ҳабиб! Ҳабиб, фарзанди Файзи Паҳлавон аз деҳаи Киштудак. Ҳабиб! Ҳабиб! Э, қандата хӯр! Қандата хӯр! Эй, инсоф кунед, паҳлавон ҷавон аст. Камакак аз кар берун. Айб, даргиронеди. Ҳабиб Паҳлавон аз деҳаи Киштудак, аспи хушмурод паҳлавони деҳаи Амондара, асп бо номи Бойсун. Эқандата хӯр! Ана ин гапи дигар, ғайрат кардед, хизмат кардед. 500 сомон. 500 миёд додам, ҳозир баъд ягон ҷо ҳои гет ва эълон. Hozir ham nima? Ҳозир. Hozir ha. Хоб, гӯш кунед. Солими мерафтагӣ аз номи ҳоҷи Асадқул аз деҳаи Урметан, фарзанди Шаймон паҳлавони номдор, 500 сомонӣ. Айри чанде пеш баландгӯяк аз кор монд. Фурӯзоншоҳ паҳлавон ҳунарнамоӣ бениҳоят хуб карданд. Офарин, Фурӯзоншоҳ, қанд занед. Ko'payib ketdi, 700 bo'lib ketdi. 500 bu 700 Солими рафта истода. Sejinlarni aytyapmiz. Hozir 500 deb aytdik-ku, 700 qilamiz. Солими рафта истода. Поён баред Саидшоҳ. Дасти росттар. Ҷониби Газел. Саидшоҳ. Офарин, қан занед. Ана ҳамин хел. Атрофи Газел. Партоед. Солими дар майдон буда. Аз номи Ҳоҷи Асадқул аз деҳаи Урметани ноҳияи Айнӣ фарзанди Шаймон паҳлавони номдор собиқ 500 сомонӣ. Инҳо аъзои канали Умед Видео ҳастанд, ки ба воситаи канали мо аз дуриҳо солим гузоштанд. Умед. Ворид шуд. Хо, албатта, албатта. Нурхон пеши пилла биёгӯед. Нурхон бачи соҳиб пеши пилла биёгӯед. Нурхон фарзанди якои соҳиб назди марра. Нурхон солими дар майдон буда. Аз номи фарзанди Шаймон паҳлавон аз деҳаи Урметан Ҳоҷи Асадқул аъзои канали мо 500 сомонӣ. Ғайрат кунед паҳлавоно. Болош ба ини сёжинак 200 сомон мемонем. Бадтар, бадтар. Имрӯз санаи 16 аст. 15 аст, бахшиш. Яке аз аъзоёни федератсияи бозиҳои бузкашӣ, яке аз фаъол муовини раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳру деҳоти Панҷакент, оне ки дар самти бозиҳои бузкашӣ хизматҳои назаррас доранд, акои азизи мо соҳиби асп бо номи Тоҷикистон Дӯстбойзода Афзалшоҳ аз деҳаи Қумоқи ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ ҷашни зодрӯзӣ доранд. Аз номи кулли аъзоёни федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов ва мухлисони асп бо номи Тоҷикистону Ахиллес, Хирону Анқара табрику муборакбод мегӯем. Ба ҳамин зодрӯз худамро ҳам илова мекунам. Паго фардо зодрӯзи худам низ аст. Акои Афзалшоҳ ва кулли ононе ки дар ҳамин мавридҳо ҷашни зодрӯзӣ доранд, умри дарозу ризқи фароз, саодати рӯзғор, дастдарозиву забондарозӣ, сарбаландиву саодатмандиро хоҳон ҳастем. Акои азиз, рӯзи камиву хориву зориро набинед. Кани мухлисо, як кафкӯбӣ, дастатон дардро набинад. Солими дар майдон буда аз номи Ҳоҷи Асадқул фарзанди Шаймон паҳлавон аз деҳаи Урметан 500 сомонӣ. Ҳоҷи Асадқул. Пиёдаҳо худатон эҳтиёт кунед, илтимос, ҳам эҳтиёт кунед, ҳам эҳтиром кунед. Бародарое ки нигоҳ кардаву худатона ба нодонӣ мезанед, як тараф истед, асп мебиёяд, асп ҳайвонӣ бо қувват аст, мезанад. Илтимос, паҳлавоно ғайрат кунед. Ба болои ҳамин солим 200 сомонӣ аз номи Сӯюн паҳлавон аз деҳаи Дашти Малла 200 сомонӣ илова гардид. Солими дар майдон буда 700 сомонӣ. Пиёдаҳо худатон эҳтиёт кунед, як тарафи марра гиред, илтимос. Солиме дар майдон буда аз номи Ҳоҷи Асадқул, фарзанди Шаймон паҳлавон аз деҳаи Урметан, 500 сомон пул. Ба болояш аз номи Суюн паҳлавон аз деҳаи Дашти Малла 200 сомонӣ илова гардид. Дар ҷамъ 700 сомонӣ. Амиршоҳ ғайрат карда истоданд. Амиршоҳ, Амиршоҳ, буз дар замин аст. Зариф ғайрат кунед, Зариф. Иззатулло, Яҳё. Ба бародарон, набераҳои Мустафо Қул паҳлавон, Рустам паҳлавон, Суннат паҳлавон, акои соҳиб, акои Аслам, ташаккурҳои зиёд мехонем аз номи кулли мухлисон. Соҳибони асп бо номи Манчестер. Солими дар майдон буда. Хоб, хоб. Боз дар дасти Ҷавҳар асп бо номи Звер, аспи Шароф Чӯпон аз деҳаи Ёрие Қандатахур. Ана асп аз боли баландо хеста. Ғайрат кунед, Ҷавҳар. Кани каниҳа, симтӯро эҳтиёт кунедтон. 200 аз болояш аз номи Сӯюм паҳлавони Дашти Малла. Ҷавҳар ғайрат кунед, Ҷавҳар. Иқандатахур. Офарин. Ҷавҳар паҳлавон аз деҳаи Дашти Малла, асп бо номи Звер, аспи Шароф Чӯпон аз деҳаи Ёрӣ. Марра муборак. Шириншо, марра муборак. Асп зӯр омад. Зинда бошад. Солими мерафтагӣ. Ҷавҳар, марра муборак. Солими мерафтагӣ як серка. Акои Рустам куҷо парохта намедонедам? Назди Газел, территорияи Газел. Аз қисми поёнаш, фаҳмидед? Дури бад поён набаред, аз қисми поёни Газел. Солими рафта истода як серка. 5 сомон sanavolimi. Mani ikkala o'g'lim nomidan qo'ydim hojiga. Hoji. Bayatı yolculuğu ikkala o'g'limni aytdim. 5 so'm. 500. Hanım ikkala o'g'limni yozdim 500. Xush omaded, mehmonlar. بالای همین سالم این مرغه در سچم آزوی مونه این کمراف و جواهر می چی بود گفت. Ба болои ҳамин Солим аз номи акои Ҷӯрақул аз деҳаи Марғе дар نبرای کمراف 100 сомон. Як серка 100 сомон. Bahçeden aytdim. Hamid Hamdam. Буз дар дасти Сироҷиддин. Hamid Hamdam. Миндона Сироҷиддин, ғайрат кунед, мухлиси зиёд доред, худоро шукр. Қамчӣ кунед, қамчӣ кунед. Солими дар майдон буда як серка ба болояш аз номи акои Ҷавоҳир, набераи Камаров, 100 сомонӣ. Як серка 100 сомонӣ дар майдон Муборакшо буданд. Асп бо номи Тайсон бошад ё Золотой бошад. Чек, Farhod bocha berdilar. Xo'p. Хоб, хоб. Акои Рустам, ин дафъа агар баред, аз ҳамун газел поён ба ҷар наздик не, дур бурда партоеда кун. Ғайрат кунед, паҳлавоно, ғайрат, шуҷоат. Кани, кани ҳа. Солими дар майдон буда як серка ба болояш аз номи акои Ҷавоҳир, набераи Камаров, 100 сомон. Боз ин илова шумоям аз номи Шаҳбозҷон аз деҳаи Марғедар. Ин одамам набераи Камаров, Камаров, одам бо Камаров мешиносанд. Бо 100 сомони дигар, умуман як серка 200 сомонӣ. Муҳаммад Саид, ғайрат кунед. Муҳаммад Саид машҳур, кани шумо машҳур. Буз дар дасти Муҳаммад Саид бояд бошад. Буз дар замин. Мавлон паҳлавон, ғайрат кунед. Кани, кани ҳа. Ғайрат кунед, паҳлавоно, ғайрат кунед. Зариф паҳлавон, ғайрат кунед. Машҳур Муҳаммад Саид. Эҳтиёт шавед, Муҳаммад Саид. Зариф, Фурӯзоншоҳ. Кани, кани, буз дар дасти Фурӯзоншоҳ. Ғайрат кунед, бардошта гиред. Акои Фотеҳ, ёрдам кунед. Фурӯзоншоҳ, ғайрат кунед. Мутаассифона буз дар замин аст. Солими дар майдон буда як сар серка 200 сомон пул. Пулаш аз номи набераҳои Камаров аз деҳаи Марғидар, Шаҳбоз ва Ҷавоҳир. Кани Сулаймон, Сулаймони ёрӣ ё Муборакшови Сулаймон, ба фикрам Сулаймон, аниқ Сулаймон. Ғайрат кунед. Боз дар дасти Сулаймон, деҳаи ёрӣ. Микрофон ки расидо, соз кунед, сал боло. Сулаймон, боз дар дасти Сулаймон. Бисёр шуд, бисёр шуд. Боз дар замин. Сулаймон ҳунарнамоиҳои хеле хуб карданд. Ҳамон ҷо оҳана эҳтиёт кунед, паҳлавоно. Пеш як пуф кунед, пеш як пуф кунед. Худи дур бако. Боз дар дасти Сироҷиддин Миндона. Оҳаноя эҳтиёт шавед, паҳлавоно. Э оҳан, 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 оҳан. Кани, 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 ғайрат кунед. Боз дар дасти Сироҷиддин. Сироҷиддин, ғайрат кунед. Суннат, ёрдам кунед, суннат. Қамчӣ кунед аспа. Ҳабибулло, ёрдам кунед. Боз дар дасти Сироҷиддин Миндона. Тарафи ҷар эҳтиёт шавед, паҳлавоно. Ёрдам кунед Сироҷиддина. Боз дар замин. Мухлисои ҷониби чапи давра, эҳтиёт кунед, шояд ки буз ба пушти марра биёяд. Боз дар дасти Иззатулло. Иззатулло, ғайрат кунед е. Hey! Ömer! Баъди ин 100 доллар ном ҳаким Хоб. Элон кун, элон кун. Баъд аз ҳамин солим аз номи акои Ҳакимҷон аз деҳаи Ёрӣ 100 доллари амрикоӣ мешавад. Як хотири ман. Солими дар майдон буда як сар серка 200 сомонӣ пул аз номи бачаҳои деҳаи Марғедар, набераҳои Камаров Шаҳбозҷон ва акои Ҷавоҳир. Hey! Ладно. Болои ҳаким бо 100 доллар шуд. Hey, Солими оянда аз болои солими амаки Ҳакимҷон, акои Ҳакимҷон, акои Афзалшоҳ низ 100 доллари амрикоӣ гузоштанд. Аҳа, ана сар шуд. Ба болои солими оянда, бо нафаҳмидам нагӯед, солими оянда аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, аз болои солими акои Ҳакимҷон бо 100 доллари дигар саҳмгузорӣ карданд, 300 доллар. Асрор! Асрор! Ҷон. Тез. Бо 100 раҳмон Асрор боло. Ана ба болои ҳамин солим, солими ояндаи акои Ҳакимҷон, акои Асрор, раиси маҳаллаи деҳаи Киштудак, 100 доллари амрикоӣ илова гардид, мешавад 400 доллар шояд. Асрор, пула бер. Киба? Кия гӯ? Акои Акбаршоҳ, Тоҷикистона ҷаҳон бабаред, Тоҷикистон. Гузар дасти Мавлон, ба пушти марра мебиёяд, эҳтиёт кунед. Асп бо номи, намедонам, Ахиллес бошад, пушташ намояд. Шоҷи! Микрофонро нарасед, така дар берун. Киба? Давлат, давлат, давлат. Давлат соҳиби корти зард гардидед, бародари азиз. Давлат Паҳлавонов, фаҳмидед, зинда бошед. Хоб. Тоза яко? Тоза? Ҷаҳон назди марра. Азашон дорем я. Бародаро, буз бекор доред, нарасед, нарасед, нарасед. Офарин, бигзор гуфти акои азамат шавад. Хуш омадед, хуб. No! 400 доллар. Баъди давайте саршав. Солими мерафтагӣ ҳамун солим аст. Як буз 200 сомонӣ. Минак кунед, 400 парте. Мана як боло. Солими дар майдон буда як буз серка. 200 сомон пул. Солими оянда мешавад аз номи акои Ҳакимҷон 100 доллар, аз номи акои Афзалшоҳ Дӯстпойзода 100 доллар, аз номи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, раиси федератсияи бозии гузкашӣ 100 доллар, аз номи акои Асрор аз деҳаи Киштудак, раиси маҳаллаи ҳамин деҳа 100 доллар мешавад. Дар умум 400 доллар хоҳад шуд. Ҳозир солим як серка 200 сомон пул. Ғайрат кунед паҳлавоно, тозе. Акои Ҳакимҷон, хуш омадед. Зинда бошед. Кани паҳлавоно, ғайрат кунед. Ҳозир, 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 ҳозир. Боз дар дасти Иззатулло иқандатахур. Офарин. Эҳтиёт кунед. Hayır kadın hakemine izzat bizi. Одами дрон медоштаи кани? Чекина аделе. Акои дрон медоштаи. Иззатулло паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, асп бо номи Прадо. Иззатулло ҳамин? Асп бо номи Прадо 0101 аз деҳаи Сори ҷамоати деҳоти Моғиён, аспи акои Ҷаҳон. Мара муборак. Акои дроно медоштаи, куҷо рафтед шумо? Кани шумо? Ҳам ту тагаш равед, дастонро дошта истед, равед, охи мерафтаги бошед, тез равед. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Солими рафта истода, наҷумед, наҷумед, шумо наҷумед, наҷумед, худаш мефурад. Солим гӯйтонда бошад, ягон чи ягон наҷумед шумо, ҷумед ба рафта мегирад, наҷумед, илтимос. Наҷумед шумо. Солими рафта истода як буз, наҷумед, наҷумед, наҷумед. Наҷумед. Шуд доред, а фаракаш нарасед, нарасед. Баъд аз ин баъд 400 доллар мешавад, бародарон, нафаҳмидам нагӯед. Ҳамин? Хуб. Ҳамин? Ҳамин? Хуб. Саросема нашад, мебиём ғурбат мешавад. Чӣ дар? Солими дар майдон буда як сар серка. Одами дрон медоштаги, куҷо рафтад инҷо? Шумо будед ниёз доштагӣ? Доштани ёд гиред. Дастон наҷумида дошта месед, ман худам болош мешинам. Вақти сар додан, ҳам ту маҳз як дошта месед, ман мепарам. Болои ҳамин серка 200 сом ини Шофозил амон. Ба болои ҳамин серка 200 сомон пул аз номи амаки Шофозил. Як сарбуз 200 сомон пул. Ҳабиб, ҳай кунед, ҳа? Зинда бошед. Акои Тоғралбек зинда бошед. Солими дар майдон буда як серка 300 сомон пул. Пулаш аз номи акои Ойбек, фарзанди амаки Муҳаммадӣ ва амаки Шофозил. 200 сомон Шофозил, 200 сомон амаки Шофозил, 100 сомон акои Ойбеки киштудаки боло. Фақат вақте ки мефурод кубра, шумо вақте ки дар дастатон мефурод, дореду камтар тоқат кунед, фарда хуш мисад мегирам, мегӯяд дар баданатон мезанад, мепарад парад. Беҷон. Салом алайкум. Шумо наз сасусак бештар байни майдон сусак доред, ман сар метарам бурон. Сар бебарава. Солиме дар майдон буда. Як серка 300 сомонӣ. Пулаш аз номи амаки Шоҳфозил ва акои Ойбек. Ustiga qo'ysa bo'ladimi? Bo'ladi. Dadamni otlarini ayting, hoji bo, 200. Otlari nima? Hoji Narzimov Ro'ziyovnok. Hoji ki? Hoji Narzimov Ro'ziyovnok. Ба болои ҳамин Солим аз номи Ҳоҷи Нарзимурод, падари акои Бомурод аз деҳаи Рӯзи Обнок 200 сомонӣ илова гардид. Як сарбуз 500 сомонӣ. Шоҳфозил Нарзимурод. Пулаш аз номи акои амаки Шоҳфозил, аз номи акои Ойбек, аз номи амаки Нарзимуроди деҳаи Рӯзи Обнок. Акои Ҷаъфаршоҳ бо аспи Тоҷикистон хуш омадед. Кани паҳлавонон мебиёяд, боз дар дасти кӣ бошад? Боз дар дасти кӣ бошад? Зариф. Пиёдаҳо эҳтиёт шавед. Асп бо номи 04 04 аспи акои Аслам аз шаҳри бостонии Панҷакент. Зариф паҳлавон аз шаҳри бостонии Панҷакент, асп бо номи 04 04 аспи акои Аслам аз шаҳри Панҷакент. Марҳабо муборак акои Зариф, хуш омадед. Солими рафта истода, нафаҳмидам нагӯед, нашунидам нагӯед. Аз номи акои Ҳакимҷон аз деҳаи Юрӣ, аз номи Ҳоҷи Раҳмонхон раиси федератсияи бозиҳои гузкашӣ, аз номи Дӯстбойзода Афзал Шоҳ аз деҳаи Қумоқ соҳиби асп бо номи Тоҷикистон, аз номи акои Асрор аз деҳаи Киштудак, раиси маҳаллаи ҳамин деҳа, дар умум 400 доллар. Фаҳмидед паҳлавоно? 400 доллари амрикоӣ аст. Дар ин майдон акои Ҳакимҷон аз деҳаи Ёрӣ ташриф оварданд. Хуш омадед акои азиз. Соли гузашта як гузкашии калон бо сардории ана ҳамин одам ташкил карда шудагӣ буд. Боло баред, боло акои Рустам. Иҷозат гиред, ҳоҷи Шомад. Ҳоҷи Шомад мана. Ҳоҷи Шомад. Мана мана ҳоҷи бобо охир ярим. Ҳоҷи боб, додом номда açtırın shuni hozir. Yo'q, bundan keyin. Bundan keyin. Hozir katta o'g'lim. Боз дар замин ғайрат кунед. Ана ба имконият Ҳабибулло 400 доллар аз номи акои Ҳакимҷон, аз номи Ҳоҷи Раҳмонқул, аз номи акои Афзал Шоҳ Дӯстбойзода, аз номи акои Асрор, дар умум 400 доллар. Кани ғайрат кунед анаку паҳлавоно. Кани кани ҳа ғайрат кунед. Шириншоҳ ғайрат кунед. Ҷаҳон кани ҷаҳон. Шириншоҳ. Буз дар дасти Иззатулло. Асп бо номи Самурай бошад, е ситораи Чорбоғ ба фикрам. Аспи акои Ботур, аспи акои Ботур Иззатулло, ё асп бо номи Самурай, ё бо номи ситораи Чорбоғ. Не, атена не. Кани, кани, кани ҳа, гаронда гиред, гаронда. Солими дар майдон буда аз номи акои Акимҷон, акои Афзалшоҳ, акои Асрор, Ҳоҷи Раҳмонқул, 400 доллар. Буз дар замин аст. Ғайрат кунед, паҳлавоно, ғайрат кунед. Дар маркази майдон Муҳаммад Саид, Ҷаҳон, Ҷавҳар. Кани ҳа, Ҷаҳон, ғайрат кунед, Ҷаҳон, Мавлон, Мавлон, ғайрат кунед. Муҳаммад Саид. Кани, кани, кани ҳа. Кани, ғайрат кунед. Ҷаҳон, Шириншоҳ. Солими дар майдон буда, 400 доллар. 400 доллар. Асп бо номи Леон меояд. Боз дар замин. Кани, кани, кани ҳа, ғайрат кунед, паҳлавоно. Ман мебинам, имрӯз мухлисон низ хелоҳо хурсанд ҳастанд, роҳат карда тамошо карда истоданд. Хуш омадед ба якояки шумо, ки аз роҳҳои дуру наздик ба ин ҷо омадед. Мақсад ғайрат мақсад ғайрат. Мазҳаб паҳлавон, ғайрат кунед. Буз дар дасти Муҳаммад Саид, Муҳаммад Саид. Кани, кани ҳа, асп бо номи Мавҷи дарё ба фикрам, аспи акои Олимҷон аз деҳаи Амондара. Кани ҳа, мана сари аспо сар додан накун. Кани, аспо накун. Кани, кани ҳа, Муҳаммад Саид, 100%. Муҳаммад Саид, Муҳаммад Саид, Муҳаммад Саид. Афсӯс, буз дар замин, буз дар замин. Ба пушти марра меояд, эҳтиёт шавед. Пушти марра, пиёдаҳо, пушти марра эҳтиёт шавед. Ба пушти марра. Наздикиҳои марра ба замин афтад, буз бекор мешавад. Ҷаҳон, ғайрат кунед, ҷаҳон, мустаҳкам шавед. Буз дар дасти ҷаҳон, асп бо номи Тоҷикистон. Ҷаҳон, ғайрат кунед, ҷаҳон. Аз ҷониби дасти рост, он тараф, Шаҳзод, он тараф, он тараф, он тараф, ҳамҷо биёдӯзӣ. Аз ҷониби дасти рости марра меояд ва ҷониби дасти чап топ хӯрд, ин тараф гаштанд. Аз ҷониби дасти чап, пиёдаҳо, эҳтиёт шавед. Ҷаҳон, пиёдаҳо, эҳтиёт, эҳтиёт, эҳтиёт. Маррая холӣ кунед. Партоед, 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 партоед. Ҷаҳон, ҷаҳон, ба буз нарасед, қан занед. Ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фарроб, фарзанди Фармон паҳлавон, асп бо номи Тоҷикистон, аспи Дӯстбойзода Афзалшоҳ. Лоиқ бирушта дод, лоиқ шогирд. Асп бо номи Тоҷикистон аз деҳаи Қумоқ. Ҷаҳон аз Лоиқ паҳлавон миннатдорӣ карда истодаанд. Лоиқ, аз номи ҷаҳон як ҷаҳон ташаккур ба шумо. Солими мерафтагӣ. Солим 400 доллар буд. Солими мерафтагӣ. Асп, аспи яке аз соҳибҷашнҳои имрӯза зодрӯз доранд, Дӯстбойзода Афзалшоҳ. Марра муборак, акои азиз. Ҳеҷ вақт саратон хам нашавад, ҳама вақт даст болову сар боло бошед. Марра муборак. Солими мерафтагӣ аз номи бобои пирим аз деҳаи Урметан, ҳоҷӣ, 500 сомонӣ. Бачашini aytib.